салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Дина шаб якум бозиҳои Лигаи Чемпионҳо гузашт ки ба даври якчорниҳои Манчестер Сити ва Лион гузаштанд. Ювентус ва Реал бошад натавонистанд ғолиб бароянд. Имрӯз бошад Барселона бозии ҷавобии худро бар зидди Наполи мегузаронад. Дар видеои имрӯза мо оиди ду масъала ҳарф мезанем. ҳавасмандии Интер ба Месси ва ҳамчунин гӯш мекунем ки сармураббии Барселона Кике Сетьен ва баъзе футболбозон пеш аз бозӣ бо Наполи чӣ гуфтанд. Дар баробари ин ба суханони Месси гӯш медиҳем ки оиди гузаришаш ба Интер чӣ гуфт. пеш аз сар кардан мехоҳам боз хотиррасон кунам ки ин шаб Барселона бозӣ дорад. Барои дастгирии канал ва тез баромадани видео ба ссилка коментария буда даромада бо промокоди БАРСТЖ дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл туҳфа гиред. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. хуб дӯстон, овозҳо оиди гузариши Месси ба Интер ҳар рӯз зиёд мешаванд. Нашрияи Миррор хабар медиҳад ки Интер ҳама чизро бо Месси аллакай ҳал кардааст. Агар аниқтар карда гӯем Интер розигии падари Мессиро гирифтааст ки ӯ агенти футболбоз аст. Дар ду моҳи охир намояндагони Интер ва падари Месси барои гузариши ҳангомавии Месси ба Интер гуфтушунид гузаронинданд ва дар охир ба мувофиқа расиданд. роҳбарияти Интер ягон маблағро барои харидории Месси дареғ намедорад. Лео дар Интер 50 миллион евро не ки қаблан хабар дода мешуд, балки 55 миллион евро ба даст меорад. Ин метавонад дар миёни маоши футболбозон рекорд бошад. худи Месси дар ин равзанаи гузариши футболбозон ба Интер намеояд, чунки шаҳрномаи Месси соли оянда ба анҷом мерасад. барои гирифтани Месси роҳбарияти Интерро мебояд ки то тобистони соли 2021 мунтазир шаванд ва баъдан ин трансфер расман эълон карда шавад. Аммо ин чиз ба Интер монеа намегузорад то ин ки дар рӯзҳои наздик Мессиро ба ҳайси футболбозаш муаррифӣ кунад. хулосаи мо он аст ки ин тобистон мо Мессиро бо футболкаи Интер нахоҳем дид. дар оянда чӣ хоҳад шуд ва Месси ба Интер мегузарад ё на, инро вақт нишон хоҳад дод. мо бошад акнун таваҷҷӯҳ ба Лигаи Чемпионҳо мекунем. акнун биёед ба нишасти матбуотии Кике Сетьен, Лео Месси ва дигар футболбозони Барселона мегузарем. Наполи бисёр рақиби қавӣ аст. онҳо дар финали ҷоми Италия хуб ҳунарнамоӣ карданд ва дар бозии аввал бошад моро бисёр ба мушкилӣ рӯбарӯ намуданд. дар он дидор онҳо вазъияти моро танг намуданд ва дар ин дидор бошад ғалаба кардан ба мо мушкил мегардад. медонам ки барои мухлисони Барселона ғалаба дар Лигаи Чемпионҳо чӣ хел муҳим аст. барои онҳо муҳим аст ки дар майдон чӣ хел бозӣ мекунем. мо чунин хоҳем кард ки ҳар як мухлиси Барселона аз бозии дастаи дӯстдоштаашон розӣ бошанд. оё ман фишорро эҳсос мекунам? вақте ки ба даста медонистам ки аз ман натиҷаҳои бузургро мунтазиранд. ман наметавонам бигӯям аз он рӯзе ки сармураббии дастам натиҷаҳо хуб нестанд. дар ҳафти мавсим ҳам натиҷаҳои хуб ва ҳам ғайри қаноатбахш буданд. Лигаи Чемпионҳо мусобиқа аст ки шуморо маҷбур месозад то ин ки натиҷаҳои қаблии мавсимро фаромӯш созед. аз ҳам муҳим мо бояд қудрати худро нишон бидиҳем. ман Барселонаро яке аз фаворитҳои асосии қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионҳо мебинам. ояндаи Месси, мо оиди ин чиз ҳарф намезанем. айни ҳол мо бояд тамоми таваҷҷӯҳи худро ба бозӣ равон созем. ояндаи Месси ва рафтани ман аз даста ин чизи дуюмдараҷа аст. айни ҳол вазъият хело мушкил аст. вақти он расидааст ки ҳангоми хуб бозӣ накардан бояд иштибоҳои худро ислоҳ кунем то ин ки дар оянда пурқувват шавем. мо то ба охир талош хоҳем кард ва хушбахтиро ба мухлисонамон меорем, зеро онҳо сазовори хушбахтианд. Наполи рақиби хело қавӣ аст, аммо мо медонем ки бояд ба ҳама чиз омода бошем. тамоми қувваи худро бояд дар майдон сарф намоем. мо бояд он гуна бозӣ кунем ки ҳамагон бигӯянд ин мавсим беҳтарин барои Барселона буд. Наполи дастае ҳаст ки мавсими охир бозиаш хело хуб гардидааст. моро дидори мушкил интизор аст, зеро онҳо Ливерпул ва Ювентусро мағлуб карданд. барои худро хубтар эҳсос кардан мо бояд дар бозии аввал натиҷаи муфидро ба даст меовардем. мо голи сафариро ба самар расонидем, аммо ин чиз ба мо кӯмак накард то ин ки айни ҳол худро ором ҳис кунем. мо фаворити асосии Лигаи Чемпионҳо нестем, аммо метавонем ки дар ин мусобиқа қаҳрамон шавем. аз ҳама муҳим он аст ки мо бояд айни ҳол Наполиро мағлуб кунем ва баъдан оиди рақибони оянда фикр хоҳем кард. ин мусобиқа ҳадафи асосии мо дар мавсим аст. мо рӯи рост мегӯем ки Лигаи Чемпионҳо охирон имконият аст ки то ин ки ин мавсимро барои худ наҷот бидиҳем. Лигаи Чемпионҳо барои мо ва барои Барселона хело муҳим аст. ояндаи ман ин чиз айни ҳол муҳим нест. ҳоли ҳозир мо танҳо оиди бозии Наполи фикр мекунем. дӯстон, ба фикри шумо бозии ҷавобии Барселона Наполи бо кадом ҳисоб ба анҷом мерасад? аз миёни ин ду тим ки ба даври якчорниҳоӣ мебарояд? ҷавобҳои шуморо дар комментария интизорем. Барселонаро дӯст доред ва канали БАРСТЖ-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо, пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.